салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ман хеле шодастам ки айни замон шумо канали моро қарор доред. имрӯза влоги мо анам хе блинчик пухтан оғоз меёба. духтаракои ман имрӯз хостанд блинчик бихӯранд ва барои ҳамон мо ҳамин маҳсулотош ҳамашам набоша, барои дурунуш ҳеҷ чизам набуд. Неки мино ки блинчик хостанд, баъд сар хушто манам шир пухта буд. ам болои шира гирифта қаймоқро гуфтем хай блинчик ки пухтем, дар дарунуш қаймоқ истифода мебарем. бо мо бошед дӯстони азиз, тамошо кунед. рости гап ҳар кадбону ҳар роҳ кати ҳамин блинчика мепаза, ҳар маҳсулот кати. масалан баъзеҳо анамин ҷои ширда фақат об меандозанд, лекин блинчикҳои вайро мехӯри беҳад бамаза, аҷоиб, ҳам хамираш ҳам амин блинчик худаш зебо меояд. имрӯза мо бошад амхе шир истифода мебарем. амин хамири блинчик бисёр нозукай, агар ягон чиша нодуруст андозӣ, вай хамир аллакай безеб мешавад. барои мо мебинем, бо мо бошед мебинем имрӯза блинчики мо чӣ хел меояд. барои блинчик мо 1 литр шира истифода бурдем, 2 дона тухм, шакар 1 стакан, баъд орд, ба чашм нигоҳ карда орд. духтарои азиз, ҳамаи ҳамин маҳсулотро якҷоя мекунем. 2 қошуқи дигар равғани растаниам илова мекунем ҳамин хамирда. анам хе якҷоя мекунему хамирмон тайёр мешавад. нигоҳ кунед, бо мо бошед, ба мебинем ки имрӯза блинчики мо чӣ хел меояд. баҳои мора монед духтаро, мо хафа намешавем чанде ки мондед. дигарошам ана духтаро чӣ хеле ки мебинед блинчикои монам хе омадастай. бисёриҳо нағз мебинанд ки аминам хе шкофак биёяд, не ки мада маъқул нест. ма блинчика кӯшиш мекунам ки камакак зиёдтар резам, ки ами воздушни наёя, аминҷо шкофак наёяю, ҳам хе хамираш боша. ва ман худам да маъқулай, духтаромам ҳам хелира нағз мебинанд. ҳозир ман хе кадестам. ана хамира бинед чӣ хеле омадагиай. ана инҷа чӣ хеле мебине блинчикои мо аллакай тамом тайёр шид. ҳозир монам хе қаймоқ меша ки меёда камакаки барои дурунуш. бинед ҳар кас ҳамин блинчика ҳар раҳ кати мекунам. мисол як аз дарунушда сгушонка меандоза, як аз дигар творог меандоза. и баъд ҳамон одам чӣ хеле ки нағз мебина ҳамху истифода мебара. мисол мураббо меандоза. ман бисёртар худам сгушонка кати нағз мебинам. гудако бошад ҳамхе холиам боша бисёртар нағз мебинам, барое ки намерезонанд ҳичи айдуруш ҳичи намереза. метонанд ки ба ҳазур ҳамун блинчика ҳамхе канда бихӯранд. шумоям нависе духтаро, касе да кудакое ки нағз мебинанд блинчика, шумо чӣ меандозед, чӣ хел тайёр мекунед. мада бисёр аҷибай хондани комментариҳои шумо духтарои азиз. бинед мо блинчики гӯштиам як рӯз тайёр кардем. рости гап вай камакак мазаш гӯшти кати хушу наомад. хай и дафъаш ки тайёр ки кардем, ман шумода нишон метиҳам. бо мо бошед. баъд мебинед ки блинчики гӯшти не фарши. бинед чӣ хел маза намудуш чӣ хел меояд ва баҳои мора монед. анам хе ман ҳозир кухниёро тоза кардам. ана печкамона тоза кардам. таб тоза шид. мехоҳам я порошоки ватанира шумода реклама кунам духтарои азиз. печкаи мо аллакай 30 сола шудагиай. аз амин хона буд, вақте хонаҳоро дода буданд амин хисрумда, амин печкаҳои давлатӣ буд катиш. ҳамхе бинед бо ҳозир ҳамон порошокати шуштум, ана дегам шуштум, таб тоза шид. и порошока ман аз як мӯйсафед харидам. рости гап магазин овард ки бачаам охиронаш мондай харид. ман ягон бор хеле истифода набурдам. хай гирифтам овардам хонада мондам. 2 рӯз буд хонада буд, истифода набурда будам. ҳозир амура гирифтам, тумя истифодаш барам гирифтам, уҷора тоза кардам. бовар кунед ҳам хе нағз. касе ки мегира пушаймон намеша. духтаро истифода баред, ҳам печкада, ҳам дегда, ҳама чида нағзай.
ана ирӯз мо хонамон меҳмон омад ва чӣ хеле шумо медонед ягон маъракаҳои мо беош намегзара ё ки хонаҳои мо тоҷико меҳмон биёя ош накунем меган ҳечи накард. анамхе аз воситаи имрӯз хонаи мо меҳмон омад дӯстони азиз Қайсингулум ҳамроҳи оилааш. ана иҷа бинед мо чӣ кор кардастем. мо ҳозир саҳари рӯзай мо аз исмалоқ гӯшт пиёз якҷоя карда вай мекунем манту мекунем дар ҳамин саҳари рӯз барое ки меҳмонои мо имрӯз мерафтиянд барои мо гуфтем саҳар кати тайёр кунем то соати 10-11 тайёр мешавад меҳмономон мехӯранд ба ёра мо вай мекунем гусел мекунем. ана иҷа меҳмони мо ёрдам кадастаи мода озиз волара хиштоманум тунук мекунам мо кати ҳами Қайсингулум кати меҳмонмон тез мантуора мепечонем. касе да писандаи чунин влог лайк монед нависед дӯстони азиз ва рӯз ба рӯз ман шумода влогҳои нав ба нав пешниҳод мекунам. дӯстони азиз рости гап ҳамин исмалоққа мо ягон бор истифода намебурдем намедонистем ки ҳам хеле алаф ҳаст. баъд ҳамин як ҳамсоямон ургутиян ҳамуно баъд як вақт гуфтанд ки ҳам хеле алаф кати мо самбуса мекунем манту мекунем бисёр ба маза меояд. баъд мо ям як бор гирифтем аз ҳамин сомонбозор банчаш 50 дирам меиста истифода бурдем ки ба маза дар ҳақиқат ҳам самбусаш ба маза мебиёя ҳам ҳамин манту ё ки ягон пирашки ягон чида истифода мебарем бисёр ба мазаи хушрӯ меояд. мо пештар фақат агар алафӣ каданӣ мечидем пудинаву ҷақҷақа истифода мебурдем. ана подписчикони азиз агар хоҳед ки ҳамин самбуса ё ин ки мантуҳои шумо як чена биёя анамхе як лайфхак барои шумо анамхе пиёла ё ки ягон ҳаминхе ашёра истифода баред ки як чена биёя ҳамаш. мо дар иҷа анахе пиёла кати инора чен када буридестем мантуҳомона ки ҳамаш як чена биёянд. то ҳамин мантуҳои мо тайёр шиданам ман мехоҳам як-ду чиза дар бораш гап занам духтаро. ҳамин касое ки дидан аллакай дар бораи порошок ҳозир ман гап зада будам дирӯз ман амра истифода бурдум. бовар кунед духтаро вақте ки аямон мӯйсафедак ман порошока гирифтум кас гуфт ки химия нест химикат надорад рушда ҳечи надора ира бе перчатка истифода мебаред дастора ҳечи намекуна намезана. дар ҳақиқатам рост гуфта будаст ҳамон мӯйсафеди фурӯшанда барое ки вақте ки ман ҳамин порошок истифода бурдум аввал плиткара шуштум баъд вая шуштум ваннара шуштум кафи лора шуштум беҳад тоза ҳам кард. баъд ҳамин чӣ хеле ки мо шумо медонем вақте ки ҳамин маҳсулотҳои ҳамин магазинира вақте ба даст ки шушти даста мезана и тамоман ман ки ба даст шушта будам на хушка даста на ягон мисол дигар пӯст партоф ҳеҷ кор накард. барои ҳамо касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед касоне дар Душанбе ҳастед агар вохӯрдед ҳамин хел порошокора дар магазинҳо ё ин ки дар ягон ҷо харед бемалол и ба шумо ҳам ба худмон фоида меёрад ҳам беҳад ҳамин чизора нағз мешавад тоза. ана яку инҷа бинед духтаро мо фаршмона тайёр кардем барои дуруни манту. ҳозир мантуро мепечонем баъд ман шумода нишон медиҳам ки мантуи имрӯзаи мо чӣ хеле омад. ҳозир гарчанде ки зимистонай аммо мо ёфтем чӣ хеле мебинед бисёр ҷоҳош зард шидагиай ҳамин исмалоқора мо кандем увора тоза кардем баъд реза карда дар фарш якҷоя кардем. анами хел духтаро агар хоҳиш бошад дар зимистон ҳам шумо метавонед алаф пайдо карда мисли мо манту тайёр кунед. имрӯза влоги мо ба охир мерасад ба поён мерасад духтарои азиз. имрӯза влоги мо фақат пухтупаз шид касоне да маъқул шид лайк монед мана мантуи моям тайёр шид лайк монед подписаться кунед канали мода ва влогҳои ояндаро интизор бошед. хайр то влогҳои оянда дӯстони азиз.